Як бор дигар салом алейкум бародарои Топ Мошино ва подписчикои Топ Мошино. Ако додаро лайкора бизанед ба хотири Lexus нархи арзон. Ака варда ба навор мегирем, срочния мега ака. Солуш бошад 2008 ё 7 ям хеле 2007 ё 8 солуш. Мақсад и Lexus харьер мешам. Баъзе ҳам Lexus дора, ҳам Lexus тоза дора, мақсад ҳам харьери доранд. И боша харьера. Марамат ҳама каса тамошо мекунем, лайкора ба хотири Lexus мезанем. Ҳолатҳои диска балонош як 90%. Марамат ҳолати қафош бародаро ягон кор надора, нарушка краскаш бекам будӣ. Марамат ҳолати тарафиш як салонша тамошо кунем. Дари қафон мебел салона электропакета пустош камтар иҷада баъзеш яхелш кожадор меша, баъзеш яхелш типа ранги аликантаравори ҳами свети материал меша, ҳамёш камтар безеб шидагай. Ба хайра ё мешидами як 300-400 сомонда чора пишкаша мекунанд метавон. Марамат ҳолати салон қафо монитор дошта подгалонико. Скамейкои қафо кандагӣ даридагӣ нест, потолокш тоза. Чордар электропакет, блокировка дари парашамар, чори дариш боварка бёш хестагиам бародаро. Ё ба хайра 300-400 сомонда гарантияш қатъи соз мекунанд. Марамат ҳолати салонош коробка боша автомат. Коробка автомат, монитор, боз як монитори дига мондагиан. Пробегша бинем. Пробегш боша 30,000, 300,000. Як ҳолати моторша мебинем. Бародаро лайкора обязательно бизанед, лайкора як 1,5 кунед бару объем моторш 2,4. Марамат ҳолати фартукуш, мақсад фартукуши нозада, чашгои пеш нозада ё японка харьер мешаванд. Мақсад бародаро тоза мешаванд, баъд моторошон 2,4 мешаванд. расходошон ҳам бениҳоят камай. Мошин танаш беринаш ягон кор надора, фақат ҳами салон як меличовка пеличовка курда. Баъд мошин авичот бировардаги бародаро. Мошин авичот бировардаги тайёрай, транзит навоздухай утилизатсия кардагӣ будай, ҳуҷҷатҳои солона надора. Марҳамат бародаро, рақамоша зери навор наменум, занг занед, дар нархиш боша 69,000 сомон мега ака, боз муомила дора. Марҳамат занг занед, дар тамос бироед, рақамоша зери наворда мемонум. Вариантҳои алиш нест мега ака, срочна пул дар курай. Марҳамат бародарои ҷон, балечкои Opel дути ина марҳамат. Лайкора ба хотири дути бизанед. Марҳамат ҳама каса тамошо мекунед, фарои пеш алиш ба фикр накардаги абёни камтар ҳавл гирифтагай. Марҳамат ҳолати фарош краска талаб нест. Камбудиш ҳамия ки бародарои ҷон, капоти болош камтар хирошидаги ба фикр мекунем кӯдаку хирошидаги. Марҳамат ҳолати тарафаш бародарои ҷон, бисёри дутиҳо куношон ҳами задагӣ меёну, баъд карманкошон пусидагӣ. Марҳамат ҳама каса мебинем. ҳолати қафош бекамбудӣ. Задагӣ надора кам. Гази калбасни доштай. Карманкош пусидагӣ нест. Монитор, задний камера. И тарафиш губқават кардаги будай. Ҳама ҷош кор мекунад. Як марҳамат диска балонои сотка, балонои як 80%. Обшивкои типа ранги хичон ай простои ай 98 сол тоза мешава. Элеганзишай бародарои ҷон, скамейкош боша ай 2000 ҳолати салон химчистка талаб нест, потолок камтара химчистка мега бародарои ҷон. Дари пеш регировка боковой. Дар электропакет, монитор дошта, монитори Android буда. Пробег чанка боша брат? Ака мотори вагон як 8. Не моторша намегум, пробег чанка. Бия капоча кишака ҷон. Бародарои ҷон инамҷаш камтара хирошидаги буда. Полировка дам, хато накунам, мерава. Ба хайра. Марҳамат ҳолати моторша тамошо мекунем бародарои ҷон. ҳолати фартукуш бародаро нозада. ланҷуроно ҳама стойкаҳо ҷошда. Моторш боша мотори беҳтарин.
мотор як гашти қаврға харичон зура типа мотори зефирагӣ Зефира. гази еврочор дора гази простой ака гази простой нарх боша бардарои ҷон 35000 сомон боз муомила дора ака рақамота мегӯй Oturun abi. рақам 905 95 05 Sivise ne oldu? 3300 марҳамат бардарои ҷон рақамо зери наварда алиш мешава ака Dergon baran tutmuş. ака мега алиш мешда вариантора мебинем марҳамат занг занед дар тамос бурем марҳамат бардарои ҷон Toyota Voxi марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем ё бардарои ҷон японка мешаванд задагӣ кам меоянд барое ки бисёр нозада агар дар ҳамин ҷа назанандшон агар барое ки японкаро ба хотири тоза буданшон мехаранд марҳамат як ҳамакаса тамошо кунед дари пешам безкуличҳои доступ дай ҳолати салон полни химиска кадагӣ салафан печ кадагӣ тайёра ҳоҷиҷони вагонӣ боша вагона ё гаштагӣ гаштагӣ ҳамҷода гаштагӣ мақсад якм документан якм владесан марҳамат ҳолати диска балон шабинем дискош як 80%. Марҳамат ҳолати қафош краска талаб нест мошин умуман ба филм танаш кор надора акайра солиш чандай 2008 2008 дарои пешам безкуличҳои доступ 4 дар электропакет блокировка дар регировка бакаҳои ду тарафа мултирул бародару монитори андроид коробка боша автомат старстоп липсток як ҳолати мотор шабинем марҳамат ҳолати фартукша тамошо мекунем бародару фартуки пеш қати чашкор нозадай мошин умуман задагӣ надора барое ки японкаҳо бисёрш бародарои ҷон ба хотирам тоза буданшон мегиранд баъд барои такси граница моторш бошад ди валматик акайра ҳуҷҷатҳои солонааш қад таъмировкаш чанд хай то охири сола ака нақш боша солаш чанда ака 2008 мақсад бардаро ҳуҷҷатҳои солонааш қад таъмировка то охири сола будай нақш боша бардарои ҷон 92000 сомон боз муомила дора ака мега вариантҳои алиша мешава вариантҳоро мебинем ҳоҷиҷон рақамота мегӯй ака бобо ҷи рақамотона гап мезане 907 203 775 рақамои дастӣ марҳамат бардарои ҷон рақамо зери наварда ватсапш пастайни гирёна ба ватсап занг занен нақш боша 92000 сомон боз муомила дуро хундаи навбати 2011 фул шай бардаро боронирам нигоҳ накардестем бардаро темпико рафтестай сиёнка кардестем мошини арзон кофтестем бо ҳар кадаи гирди атроф ҳеҷ канест беғайр займа як бобои ҳоҷиу беғайр займау соҳиби мошин марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем лайкора бизанем бародарҷоно диска балонош 90%, дискош почти балонош почти нав наружка краскаш кор надора бампери қафо камтара кор дора диффузорҳо ҳама кумпум полни рестайлинг кардагие бародарҷоно марҳамат ҳолати тарафша мебинем чорбуруштела заводской буда мега ака бампери қафош краска талаб да тамом марҳамат як салонша тамошо кунем дари қафо обогрев сидени электропакет мебел салон кожни салон панорама ака бахшина нафрак таршач кунам мекуна 4 дар электропакет регировка бакаи қатшавак липсток детафа пулт қат заводид мешава пулт қатӣ пробегш боша бародарои ҷон 128000 коробка автомат обогрев сидени старстоп липсток пулт қати ҳамаи берун заводид мешава ака биё ку як капоча кишо ака марҳамат бародарои ҳози як ҳолати мотор шавине мотор дай ака мотор ди турбои спорт дай бардаро марҳамат ҳолати чашкош ҳолати пара чашкош мошин задагӣ дора ё надора ака мотор коробка хадавои 100% ака бампери қафош ака нақш боша бардаро 95000 сомон мега ака боз муомила дора ҳуҷҷатҳои солонаш чанд ака то декабра ҳуҷҷати солона утилизатсияам дора ака ба утилизатсия нарасида якара мақсад хоҳам мега ака номерош қат метум бихоҳ айчод меброру метум марҳамат занг занен дар тамоз рақамотона меген ака 501
1853 марҳамат рақаму зер навода бардароҷон лайкора обязательно бизанен занг занен дар тамос ден муомила мешава. Марҳамат бардароҷон таксича электромобил нета чанд шай яка нета чиай нета уш будай бардароҷон марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. И расходаш хеле чанд қа мегарда ака 410 километр да запас ход дошта 300-350 спокойно мегардан. И марҳамат бардаро дар ширкати 25 қарор дора литсензияшо либисиё яка ха яки мошино рӯзи ҳамаро бировардестан ҳамин электромобилёро бисёр дровардестан буваркен ҳамиё нархушон тез ғалдесад сабабш дар чӣ бошад намедонам бардаро ҳамиё 200-250 тай 300 000 биромадаги буд ё камтараку солои кӯнатаракшан як сол ду сол кӯнатараканаку ҳолатҳои дискабалонош нав марҳамат ҳолати як салонша тамошо мекунем дари қафо электропакет кожни салон панорама ай BID да хуба BID худшоз 180-150 000 сомон гуфтестиям бардаро савдош деса 4 дар электропакет блокировка да регировка бакови ду тарафа мултирул монитор джойстик сиденёшам лифт дай бардаро пробег чанқа боша ака пробег боша бардаро ҷон 9000 ака мега гаштаги як капо чой мекунам бинанай мардам бисёр интересне ки дар дарини ҳами чия марҳамат ҳолати ҳами моторша оз мебинем моторша батареяша марҳамат ҳолати батареяшан типа гибридош чашкои пеш мошин умуман задагӣ нест оғияка мошин задагӣ нест батарея типовой насосша нархш боша бародаро нархш боша 185 000 сомон боз муомила дора ака алиш мешава алиш намешдай рақамо та мегӯй ака 68 929 марҳамат бародароҷон рақамо зери навода занг занед дар тамос бироед. Марҳамат бародароҷон подписчикои муҳтарам боз мошини навбатӣ Toyota Velford солаш боша 2012 бародароҷон иёра харичон бениҳоят зур шудага таги навес да бовар кунед ҳамиёра 150-160 то 170 000 сомонам сиёмка кардестам ака мега срочне мақсад сиёмкашка арзонтар мега метем. Марҳамат ҳамакаса тамошо кунед лайкура обязательно бизанед нарушка краскаш кор надора ака лифтои дар ҳама кор мекуна марҳамат ҳолати дарош лифтош ҳамаш палисосош ҷошда кор мекуна марҳамат як багажа тамошо мекунем ба фикрам мошин кам гаштаги мошин хичон ё наван свеж омадагиан бародароҷон ҳолати багажаш камтарак мошин ба фикрам ранг шидагӣ нест ака краска шидагӣ нест баро ки грунтовкаи заводскоиш тофтеста камтарак ҳамҷаш як ваҷабакаш краскаш хестаги краскаи танаш заводскои худаш буда бамперош агар краска шидагӣ набоша бардаро марҳамат як ҳолати салонша тамошо кунем бовар ки дараш кишоди хушрӯ барои семени барои такси граница қазоқистон тоҷикистон бениҳоят зурам ба ҳамин хотири ора бардаро харичон зур шудаги салон тоза бовар ки диле намешава по тамони мегӯранги қолини хона ури кашидаги полиж мекунем мегӯ бишинем марҳамат дарои пеш бесключовой доступ апшикаи пеш мебел салон 4 дар электропакет блокировка дар боковой қачавак як тарафа мултирул коробка боша автомат монитор старстоп ака пробег боша бардароҷон 164 000 гаштаги як капоча мекуша ака бине марҳамат ба фикрам бамперои пеш қафо чихе гуфтам ки краска шидаги ба фикрам танаш дига краска шидагӣ нест баро ки грунтовкои заводскои раднои худаш заводиш биромадеста як хел ҷош марҳамат ҳолати фартукш бардаро дуба ё японкан ака японкан перекидка мешавана мақсад японко бардаро задагӣ пусидагӣ намеён беҳад тозан марҳамат мотор 2.4 ё 2.5 ака 2.4 ҳолати ланҷронош ҳамаш нозада ҷошда аккумуляторш на ҳуҷҷатҳои солнаш танировка шанқа ака ҳардиш яксолая нархш боша 125 000 сомон мега
боз муомила дора. Бовар кунед бардора нархи як Camry Corolla гуфтаиста 150-160,000 сомон ҳамё фурӯхтаиста мардум арзиш дора. Ака мега срочния рақамо та мегӯй ака 918 31 11 79. Марҳамат бардораи ҷон рақамо зери наворда занг зане дар тамос бурем муомила кунем.